бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни пешгирии бемории COVID-19 ба беморхонаи марказии шаҳр омадем. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал эҳсос кардем, ки ин ҷо нисбати COVID-19 бетарафӣ ба маънои томаш ҳукмфармост. касе набуд, ки дастони корафтодагонро бо маҳлули антисептикӣ безарар гардонад. ҳолон ки чанд рӯз пеш ин ҷо мутасаддиён бо маҳлулҳои антисептикӣ безараргардонии корҳои мушаххасро анҷом медоданд, ҳарорати одамонро месанҷиданд. бартар аз он, саҳни беморхона ба майдони гаштугузори саги дайду табдил ёфта буд. касе набуд, ки пеши роҳи ин камбудиҳоро гирад, зеро кӣ медонад ин саг ба бемории ҳорӣ гирифтор шуда бошад. баробари ин ба назар расид, ки дар як тарафи майдони беморхона корҳои ободонӣ идома дорад. аз миқдори умумии нафароне, ки барои муроҷиат ба табибон инҷо омада буданд, хеле камашон ниқоби муҳофизатӣ доштанд. бартар аз он, касе аз масъулони беморхона фикри он ҳам надоштанд, ки мардумро аз истифодаи ниқоб огаҳ созанд. чунин вазъият далел аст, ки дар беморхонаи марказии шаҳр оқибатҳои бемории COVID-19-ро фаромӯш сохтаву бинобар ҳамин вазифаи худро рӯякӣ иҷро мекунанд. гузориши Дилшода Ҳалимова, Хайём Ҷӯраев аз беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент.